Так, акай Раҳим, Раҳим Бобоҷонов, Исмоили Муҳаммадзоир ва чандин соҳибкорое ҳастанд, ки Мешава со, со. Файзобода. А. Бобоҷонак мегӯяд. О, на, кепка сера дидӣ? Бобоҷон омада? На. Ана, ака, шумо тасаввур кунед, ки ба дохили анами об чандин сол шуд, ки истиқоматкунандаҳои мардуми деҳаи Файзобод ва деҳаи Шаҳиди Бобохони ноҳияи Балҷувон гузар мекунанд. Ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад, гулдаста гардад. Садҳо ташаккур ба он мардуми ҳиссагузоре, ки барои бунёди ин копурки мошингузар саҳмгузорӣ мекунанд ва орзу ормонҳои чандин асраи ин мардумро амалӣ мекунанд. Бениҳоят садҳо ташаккур мегӯем. Бародаронро илтимос мекунем, ки агар илоҷашон бошад, саҳмшона бигзоранд. Ба фикри шумо, баъди бунёди ҳамин копрук чӣ беҳбудӣ мешавад барои мардум? Беҳбудӣ ҳам хел беҳбудӣ мешавад, ки рафтуҳо нағз мешавад. Мисол, дар баҳорон мо бисёр сели вазмин меояд, ёрдами ҳамин копрук мерасад мо дар мақсад ба район рафтан. Мо одамое ҳастанд, ки корда мераванд, озод озодона мераванд корда. Дар ин қишлоқ кор кама, мераванд, дар район кор мекунанд. Мақсад, дар оҷа стройкаҳо ҳастанд, дар оҷа, мисол, дигар корҳо ҳастанд. Тиҷорат рушд. Тиҷорат рушд мекунанд. Дар оҷа бозорҳо ҳастанд, мераванд дар бозор мешинанд. Мисол, сабзавоту пиёзу картошкау инаваюшона мебаранд, ба савдо мегузоранд. Агар ин копруки мо шава, агар бисёр ҳам наздик мешавад ба мо, ба шаҳри Душанбе рафтан, ба Данғара рафтан, ба Кангир рафтан. Беморошона ҳамин роҳ қатӣ мегузаронанд. Гӯем, донишҷӯешон, ки дар марказ таҳсил мекунанд, дар пойтахт таҳсил мекунанд, имино ба роҳ ҳамин роҳ қатӣ мегузаранд, анами тарс қатӣ. Ман соли 2022 сафар кардагим ба деҳаи Шаҳиди Бобохон, гузар кардагим ба дохили анами об ба мошини майда. Бовар кунед, як хатар, як хатара эҳсос кардагим дар ҳамуҷа. Ҳар шофёр дух намекунад ба даруни об гузаштанда, ҳар одам дух намекунад ба даруни об гузаштанда, тарснокай. Ва истиқоматкунандаҳои мардуми деҳаи Файзобод ва деҳаи Шаҳиди Бобохони ноҳияи Балҷувон тасмим гирифтиянд, ки болои анами дайрои Сурхоб қатӣ як купруке созанд, то ин ки осонӣ биёранд ба истиқоматкунандаҳои мардуми деҳаи худшон. Пул ҷамъ кардиянд соҳибкорош, ғарибоешон, ки дар ғарибӣ кор мекунанд, ва ё пул партофтиянд дар картаи раиси деҳашон. Ҳол ин рақамҳои телефоне, ки дар ҳамин ҷа мемонам, ин шахси масъуле ҳаста, ки сохтумони анами купрука ба зиммаи худаш гирифтага, яъне раиси деҳаи Файзобод. Аи одам дар картаи анами одам пул ҷамъ кардесиянд, саҳмгузорӣ кардесиянд ва орзу доранд, ки купруке созанд дар болои дайрои Сурхоб, дар болои анами дайро, то ин ки зану фарзандошон, беморошон, мисол, рӯзои хирсандишонда, рӯзои ғаму мотамшонда ба болои ҳамин купрук бе ҳис кардани хатар гузар кунанд. Манам шуморо даъват мекунам барои саҳм гузоштан дар ин кори хайр. Ин савоби ҷорияе, бародарои азиз. Сохтани купрук, сохтани роҳ ва он дар савоби ҷория дохил мешавад. Шумо медонед, ки савобаш чӣ қадар бузургай ва Аллоҳ подоша ҳам дар ин дунё ва ҳам дар он дунё бар шумо бармегардонад. Ман айноми худам, айноми истиқоматкунандаҳои мардуми деҳаи Файзободи ноҳияи Балҷувон ва деҳаи Шаҳиди Бобохони ноҳияи Балҷувон аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, илтимос, саҳм гузорен дар ин кори хайр. Соҳибкорои маъруфи кишвар, акай Раҳим, Раҳим Бобоҷонов, Исмоили Муҳаммадзоир ва чандин соҳибкорое ҳастанд, ки ба зиёд кардани хайру эҳсонот номтон машҳур шудага дар байни миллати тоҷик. Муроҷиати ҳамин мардуми ноҳияи Балҷувон, деҳаи Файзобод ва деҳаи Шаҳиди Бобохона ба шумо мерасонам. Аз мо хоҳиш карданд, ки аз номи онҳо ба шумо муроҷиат кунем, то дар сохтани ҳамин пули байни деҳаашон ба онҳо кӯмак расонем. Илтимос мекунам, соҳибкорои дохилию соҳибкорои берунии ватанӣ бетараф нашуда, дар ин кори хайр якҷоя бошем, саҳмгузор бошем ва биёен якҷо як гӯшаи ватана обод кунем. Дар ин кори хайр. Ва ҳамин видеоро поделиться у репост кунед ва дар каналҳои худтон история монед. Дар ноҳияи Балҷувон иқдоме сар мешавад, ки барои даҳсолаҳо манфиат меорад. Бунёди пули мошингузар, ки деҳаҳои Файзобод ва Шаҳиди Бобохонро ба маркази ноҳияи Балҷувон ва дигар ноҳияҳои кишвар мепайвандад. Дар пайравӣ ба ташаббусҳои созандаи Пешвои миллат ва бо дастгирии ҳукумати ноҳияи Балҷувон, аҳолии деҳаҳои Файзободу Шаҳиди Бобохон ва саҳми соҳибкорони ватанӣ лоиҳаи сохтмони ин пул амалӣ мешавад. Ҳадаф ягона аст: бартарафсозии мушкилиҳо ва беҳтар гардидани шароити зиндагии мардум. Баъд аз бунёд шудани ин пул, селҳои пайдарпай ва барфу борон дигар роҳи моро намебандад. Деҳаҳои мо мустақиман ба маркази ноҳия, бозорҳо ва дигар шаҳру ноҳияҳо пайваст мешавад. Мошинҳои боркаш ва ёрии таъҷилӣ бемамоният ҳаракат мекунанд. Ба ҳамин хотир биёед, якҷоя даст ба даст гирифта, дар ин кори хайр саҳм гузорем. Ҳар як сомонӣ, ҳар як кӯмак ва ҳар як дастгирии шумо метавонад моро як қадам ба пеш барад. Мо бо ҳам метавонем пули умед ва роҳ ба сӯи ободиро созем. Бо умед ва дарки дурусти ин амали ниҳоятан хайру савоб, корти хайриявии деҳаро рӯи экран навишта кардем. Хоҳишмандем, барои ободӣ ва пешрафти як гӯшаи ватан саҳмгузорӣ намоед.